Алло, бабай, гӯш мекунам. хубӣ? Раҳмат, нашинохтам. Ин муҳим нест. Ман дар бораи ту ҳама чиро медонам. Дидӣ рақаматро низ пайдо кардам. Аз ман гурехта наметавонӣ. Телеграму ватсапатро ҳам дорам. ҳар қадамат зери назорати ман аст. Аз ман чӣ мехоҳед? Бисёр гап назан. ҳар чӣ гӯям иҷро мекунӣ. Агар ба касе хабар диҳӣ, пушаймон мешавӣ. оё шумо низ ба чунин ҳолат дучор шудаед? агар дучор шуда бошед, пас чӣ гуна аз он раҳоӣ ёфтед? қиссаи худро дар шаҳр нависед. ин киберстолкинг аст. дар ин навор ба шумо оид ба ин навъи зӯроварӣ маълумот дода, роҳҳои муайяни пешгирӣ кардани чунин ҳолатро ба шумо нишон медиҳем. киберстолкинг як шакли таъқиби онлайнӣ аст, ки дар он шахс интернет ё дигар воситаҳои электрониро барои таъқиб ва таҳдиди шахси дигар истифода мебарад. касонеро ки ба ин амал даст мезананд, киберстолкер мегӯянд. ҳадафи киберстолкерҳо тарсонидан, масхара, ҷалби таваҷҷӯҳ, дарёфти маълумот, халадор кардани амният ва идора кардани дигарон бо роҳи таҳдиду зӯроварӣ мебошад. киберстолкерҳо шахсияти худро махфӣ нигоҳ медоранд, вале ҳастанд ҳолатҳое ки нафарони наздикатон ба мисли ҳамсабақон, дӯстон ва дигар шиносҳоятон ба шумо ин амалро раво мебинанд. киберстолкинг на танҳо зангҳои телефон, балки дигар роҳҳо низ амалӣ мегардад. инчунин бо истифодаи барномаҳои ҷосусӣ назорати касе киберстолкинг аст. барои пешгирии киберстолкинг чӣ бояд кард? якум, ҳангоми нашри маълумоти шахсӣ дар интернет эҳтиёт бошед. почтаи электронӣ, суроға ва рақами телефони худро дар интернет мубодила накунед. дуюм, саҳифаҳои худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ рамзҳои қавӣ гузоред ва аз аутентификатсияи дуқабата истифода баред. сеюм, касонеро ки намешиносед дархости дӯстияшонро қабул накунед. чорум, агар шумо эҳсос кунед ки шахсе шуморо таъқиб мекунад, ҳамаи ҳолатҳои таъқибро сабт ва ҳуҷҷатгузорӣ кунед. дар сурати дучор шудан ба киберстолкинг чӣ бояд кард? ба шахси ношиносе ки бо шумо тамос мегирад, дар бораи худ маълумот надиҳед. агар киберстолкер шубҳанок ва таҳдидомез бо шумо суҳбат кунад, телефонро хомӯш кунед ва ба зангҳояш ҷавоб надиҳед. пас аз кӯшишҳои беҷавоб, ӯ аз ин кораш даст мекашад. агар рақамҳо махфӣ набошад, дар ватсап, телеграм ё дигар месенҷерҳо рақамҳояшро дохил карда, аз рӯи акс ва ё номаш шахсияташро муайян созед. аз киберстолкерҳо натарсед ва ба гуфтаи онҳо амал накунед. агар киберстолкер ба бехатарӣ, шаъну шараф ва обрӯи шумо таҳдид кунад, мақомотҳои дахлдорро аз ин огоҳ кунед. мо барои шумо наворҳои ҷолиб омода месозем. агар шумо лайк гузоред ва обуна шавед, ин ба мо илҳом мебахшаду бароятон видеоҳои ҷолибтару беҳтарро таҳия менамоем. то нашри дигар, хайр.